در همه участкҳои интихоботии шаҳри Хуҷанд омодагӣ ба маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муташаккилона идома дорад. дар участкҳои интихоботӣ тибқи талаботи комиссияи марказии интихобот ва райдиҳии ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила силсилаи корҳо анҷом дода шуда, мавзеъҳои интихоботӣ бо таъмини тамоми шароити зарурӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ омода мешаванд. ҳамзамон барои риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ҳангоми райдиҳӣ дар интихоботи президентӣ аз ҷониби Маркази назорати давлатии санитария эпидемиологии шаҳри Хуҷанд машваратҳо бо раис ва масъулини участкҳои интихоботӣ гузаронда шуда, дастурамали Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин самт шарҳ дода истодаанд. зимни машваратҳо таъкид карда истодааст ки тартиби ташкили корҳои пешгирикунанда оид ба хатари паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ва дигар бемориҳои сироятӣ барои комиссияҳои интихоботӣ дар давраи омодагӣ ва гузарондани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади андештани чораҳои қатъии пешгирикунанда ва зидди эпидемикӣ, инчунин ҳимояти фардии шаҳрвандон дар шароити пайдоиш ва паҳншавии бемориҳое ки барои инсон хавфнок аст, таҳия ва иҷрояш ба ӯҳдаи комиссияҳои интихоботӣ гузошта шудааст. қитъаҳои интихоботӣ муваззафанд ки қабл аз маъракаи райдиҳӣ бинои интихоботӣ маконҳои онро зиддиуфунӣ карда, онҳоро бо зарфҳои воягиранда, собун, маҳлулҳои зиддиуфунӣ, ҳароратсанҷҳои фосилавӣ, сачоқҳои яккарата ё хушккунаки барқӣ таъмин намоянд ва ҳавои ҳуҷраҳои кориро ҳар 2-3 соат тоза кунанд. тибқи ин санад барои гузарондани маъракаи интихоботӣ бояд як бинои кушод интихоб шуда, дар дохили он мизу дастгоҳҳои техникии аъзои участкаи интихоботӣ дар фосилаи 1.5-2 метр ҷобаҷо ва рӯи фарш аломатҳои махсуси ҳаракат ё худ раҳнамои райдиҳандагон кашида шавад. он тавсияҳое ки аз тарафи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба мо тавсия омадааст барои риоя намудани ва пешгирии паҳн шудани бемориҳои сироятӣ дар байни иштирокчиёни овоздиҳандаи интихоботӣ, тавсияҳое ки дода шудааст бояд ки риоя карда шавад. аз он ҷумла дар даромадгоҳи участкаи интихоботӣ монегии безараргардонӣ ташкил карда шавад. аз даромади асосие ки аз берун мешавад бояд ки як зарфи обдор ё ки дастгоҳи қубур ки барои дастшӯӣ риояи гигиенаи шахсӣ таъмин карда шавад. собун, сачоқ, ҳамчунин дигар маводҳои зиддиуфунӣ интихобкунанда он дасташон намешоянд, бояд ки табошон чен карда шуда бо маводҳои зиддиуфунӣ дасташон безарар гардонда шавад. фосилаи иҷтимоӣ ҳатман риоя карда шавад. бо худашон бояд ки онҳо ручкаҳои худашона гиро омада барои имзо намудан бо ҳамроҳии худашон гирифта омаданашон дар кор. дар вақти ба участкаи интихоботи ворид шудан шиносномое ки дар дасташон ҳаст бо дасти худ нишон дода он ҷое ки истиқомат мекунанд ва ҷое ки аксашон ҳаст нишон медиҳанд. баъд як маротиба барои худашона нишон додан ниқобашона кашида ба намояндаи участкаи интихоботӣ худашонро маърифӣ мекунанд. мушоҳидаҳо нишон доданд ки дар ҳамаи участкҳои интихоботӣ чунин тартибот ва қоидаҳои беҳдоштӣ риоя ва таъмин карда шудаанд. тибқи талаботи қоидаҳои беҳдоштӣ истеъмоли хӯроку нӯшокӣ беҳуда ҳузур доштан дар бинои райдиҳӣ, бо даст салом кардану дигар тамосҳои ҷисмонӣ, истода суҳбат кардан ва безарурат ба ҳама сатҳҳои ҳудуди участкаҳои интихоботӣ, инчунин ба рӯй, чашм ва бинӣ даст расондан қатъиян манъ аст. мутмаин ҳастем ки интихобкунандагон бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ фаъолона ширкат варзида раъи худро ба номзади арзанда ба маснади президенти ҷумҳурии Тоҷикистон медиҳанд.